ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо ахборотҳои нави имрӯза бо диққат гӯш кунед ва аз хабарҳо низ шуморо бохабар бошем. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин дороҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Ва як чиза ма ба ҳамаи шумо хотиррасон карданем. Бисёре аз нафарҳо рақамҳои стоматологияе ки мо рекламаш мекунем пурсон мешаванд. Марҳамат, рақамҳош дар рӯи экран. Агар касе ки дар кор бошад, духтури дандон дар Москва муроҷиат кунед, занг бизанед. Бародари тоҷикай кортона бо нархи арзон буд мекунад. Шурӯъ мекунем барномаро, бо диққат то охирша тамошо кунем. Аввалин ахбороти мо оиди хизмати ҳарбияе. Айни ҳол дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ баҳсҳои зиёд дар мавриди миқдори пардохти пули хизмат рафта истодааст. Яъне ки ма блогерҳоро дар назар дорам. Баъзан нафарҳое ҳастанд ки бо ҳамин гуна барномаҳо мекунанд ва дар комментарияҳошон ё ки дар суханронишон аму миқдора ба гуфтаи худшон муайян кардагиянд, аз пеши худшон 10 000 ё ки 15 000 ё ки 20 000 сомон қайд кардагиянд. Бародарои азиз, ма ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло муқаррар кардагӣ нестай маблағеро ки бояд пардохт кунӣ ва аз хизмати ҳарбӣ озод шавӣ. Ин қонун ба имзо расидагӣ ҳастай, яъне ки хизмат пулакӣ шидагӣ ҳаст, вале мутаассифона то ҳол пулша ҳукумат тасдиқ ва муқаррар кардагӣ нестай. Ва як саволи дигар дар ҳамин маврид бисёре аз нафарҳо пешниҳод карданд, вале қайд карда гуфтанд ки шахсоне ки дар донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунанд ва военни кафедра мехонанд дар рафти таҳсилшон, оё ин гуна нафарҳоро ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не? Бародарони азиз, мутобиқи қонуни нави хизмат, қонуни нави мудофиа қайд кардагӣ ҳастанд ки ҳар нафаре ки кафедраи ҳарбӣ дорад, яъне кафедраи ҳарбӣ таҳсил мекунад, пас аз хатми донишгоҳ бояд ҳатман 1 сол хизмат кунад. Новобаста аз уе ки кафедраи ҳарбӣ мехонем. Бисёриҳо амира дар комментария навистагиянд ки айни ҳол мо хондастем кафедраи ҳарбӣ, ё ки бисёриҳо мегӯянд ки соли оянда мо кафедраи ҳарбӣ мехонем, оё моро хизмат мебаранд ё ин ки не? Бале бародарони азиз, ҳар нафаре ки айни ҳол кафедраи ҳарбӣ хондастай, вай пас аз хатми донишгоҳ 1 сол хизмат мекунад. Вале боз як чизи дигаро ногуфта намонем ки аз соли оянда касое ки дохил мешаванд, аллакай кафедраи ҳарбӣ аз донишгоҳҳо бардошта шудагӣ ҳастанд, дигар кафедраи ҳарбӣ намехонанд. Дар умум бигирем, ҳама донишҷӯё, ҳамае ки дар назди қонун ҳастанд, бояд хизмати ватан модар кунанд. Ҳамин қадар фарқиятае ки студентҳо 1 сол хизмат мекунанд ва шаҳрвандое ки донишгоҳ намехонанд, вайҳо тӯли 2 сол хизмат мекунанд. Ва шахсиятҳое ки мехоҳанд хизмат нараванд, номшон рафтан гирад, миқдори пуле пардохт мекунанд ва аз хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. Як чизи дигаро дар ин мавзӯъ қайд кардан мумкин ҳастае ки шахсиятҳои пештар хондагӣ ҳастанд. Мисол мегирем, агар ма соли 2013 дар Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон факултати ҳуқуқшиносӣ дохил шидам ва факултати мо военни кафедра дошт, вале баъд аз хатми донишгоҳ шахсиятҳое ки пештар буд кардагиянд ва военни кафедра хондагӣ ҳастанд, ӯ хизмат намераванд, яъне даъватшон намекунанд. Айни ҳол шахсое ки хондастанд военни кафедра ана ҳамин гуна шахсиятҳоро даъват мекунанд ва махсусан худма боз мисол меорам. Ман соли 2013 дохил шидам ва 2018 донишгоҳро буд кардам. Военни кафедра доштем, вале агар дар ҳолате ки айни ҳол ма бихоҳам ки дар самти прокуратура, суд, умуман дар мақомотҳои давлатӣ кору ва фаъолияти худма пеш барам, барои пеш аз кору фаъолият ма пеш бурдан, ма шахсан бояд бирам аввал 1 сол хизмат кунам, баъдан мара
ба кор қабул кунанд, чунки ин қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки ҳар нафаре ки дар самти прокуратура, суд ё ки коррупсия кор даромаданӣ мешавад, вай бояд хизмати ҳарбӣ кардагӣ бошад. бародарони азиз, ин чиза агар баъзе нафарҳо бидонанд, лекин ҳозир ман суханҳоеро гап задам ки фикр мекунам ягон кас пешниҳоди шумо гардонидагӣ набуд. ба ҳамин хотир то ҳадди имкон то чени фаҳмиши худмон сода карда ба шумо ҳар чизе ки ба ҳамин қонунгузории нави ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба хизмати ҳарбӣ тааллуқ дошт, ман ба шумо фаҳмондам. ҳамин фаҳмондагиҳои ман ягон чизи зиёдатӣ дар ҳамин қонун нест ва агар ки боз ягон пешниҳоди дигар ё ки ҳамон миқдори пулаш муайян шид, баъдан видео мекунем ба шумо мефаҳмонем. айни ҳол қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин бора як бори дигар нусхаша мехонем, гӯш кунем. эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бархе аз навгониҳои хидмати ҳарбӣ, аз ҷумла хизмати пулакӣ дар ҳайати захиравиро шарҳ дод. эмомалӣ раҳмон дар рӯзи артиши миллӣ хотиррасон кард ки чандин рӯз пештар қонун дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар таҳрири нав қабул гардида ба бархе қонунҳои дигар тағйирот ворид шуд. раиси ҷумҳур ҳадафи ин навгониҳоро ҳавасманд гардонидани шаҳрвандон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ барои мудофиаи давлат омода кардани шумораи бештари ҷавонон гуфт. ҷорӣ гардидани намудани нави хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ дар навбати аввал барои ба шаҳрвандони синни даъват омӯзонидани асосҳои умумии хизмати ҳарбӣ ва ба ҳайати захираҳои сафарбарӣ ворид кардани онҳо равона шудааст. эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати мудофиа, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо якҷоя бо дигар сохтору мақомоти давлатиро ки масъули татбиқи қонуни зикршуда мебошанд вазифадор кард ки барои ташкили бо сифати маъракаи даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ва ҷалби ҷавонон барои хизмат дар сафи артиши миллӣ тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. ҳамзамон бо ин зарур аст ки омӯзиши пешакии шаҳрвандони синни даъват дуруст ба роҳ монда шуда дар ҳамкорӣ ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ гузаронидани чорабиниҳои табобативу солимигардонӣ ва бо истифода аз имкониятҳои ташкилотиву ҷамъиятӣ мададгори мудофиа ҷиҳати омода кардани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ва ҳарчи бештар ҷалб намудани онҳо ба намудҳои варзишию ҳарбӣ амалӣ ва омӯхтани ихтисосҳои ба қайдгирии ҳарбӣ чораҷӯӣ карда шаванд, дастур дод президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. бародарони азиз, ҳар чизеро ки мо дар аввали барнома таҳлил додем, мо айни ҳол нусхаи ҳамура боз паратар хондем ба касоне ки агар мехостанд ҳамин чиза бо тарзи адабиву ва тарзи китобӣ бифаҳманд, мо барои ҳамуво нусхаша боз як бори дигар хондем. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ оиди баланд бардоштани нафақа дар ҷумҳурии Тоҷикистон. айни ҳол мо нусхаша мехонем, гӯш кунем. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нафақаи се категорияи маъюбонро боло бардошт. аз моҳи сентябр нафақаи кӯдакони то синни 18 сола 20% ва маъюбони гурӯҳи якум ба андозаи 50% зиёд карда мешаванд. ин дастурро имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ ба мақомоти марбути давлат дод. ҳамчунин Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод кард ки нафақаи маъюбони дигар низ 20% зиёд карда шаванд. ӯ иброз намуд ки дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ нафақаи кӯдакони маъюб ба андозаи 20% ва маъюбони гурӯҳи якум 50% зиёд карда шаванд то зиндагии афроди осебпазири ҷомеа беҳтар карда шавад. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳукумат супориш дод ки барои бунёди 3 мактаб интернети президентӣ барои ятимони кул дар вилояти Хатлону Суғд ва шаҳри Душанбе чораҷӯӣ намоянд. яъне ки ғайр аз боло бурдани нафақаҳо, боз инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дод ки 3 мактаби интернети президентии дигар дар Хатлон, Суғд ва Душанбе сохта ва ба истифода дода шавад. ва гуфта мешавад ки дар ин муассисаҳо низ мисли мактабҳои байналмилалӣ шароити беҳтарини дарсӣ ва зиндагӣ муҳайё карда мешавад. ӯ кумитаи меъморӣ ва сохтмон ва директори сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистонро вазифадор кард ки то аввали моҳи октябр лоиҳаи ин муассисаҳо таҳия ва барои мувофиқа ба роҳбари давлат
пешниҳод карда шаванд. бародарони азиз, нусхаша хондем ва то чени фаҳмиши худмон боз таҳлил карда фаҳмондем. ирам яке аз ғамхориҳои раиси ҷумҳур роҳбари давлат баҳри шаҳрвандон мебошад ва мо ҷавонон низ кӯшиш ва саъю худмона зиёдтар мекунем ки оянда каме ҳам бошад саҳми мо дар пешрафти ватан ва ҷомеа гузошта шавад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед дар комментария саволҳои худтона пешниҳод кунед ва худованд розӣ боша фардо барномаи савол-ҷавоб мекунем ва саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои дигар.